Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Зуҳурзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Зуҳурзода Саид Холаҳмад бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳурматзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳурматзода Икром Аҳкам бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров озод намудани Усмонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Усмонзода Айюб Ислом аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик озод намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Муҳаммадзариф Раҳмон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Аҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Аҳмадзода Баҳромҷон Раҷаб муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Бобоёрзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бобоёрзода Бобоёр Тавар муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Муҳаммадзариф Раҳмон муовини раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи директори агентии хариди давлатии мол, кор ва хизматрасонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Зуҳурзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Зуҳурзода Саид Холаҳмад директори агентии хариди давлатии мол, кор ва хизматрасонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳомидзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳомидзода Бобоҷон Ҳомид муовини директори агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд таъин намудани Муминзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Муминзода Шероз Абдуҷаббор
ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин намудани Набизода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Набизода Мирзо Тоҳир Сайфиддин ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Мунир Ватан ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 майи соли 2025 дар бораи директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик таъин намудани Саидзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Назаралӣ Муродалӣ директори корхонаи махсуси қазонии давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Сатторов Абдумансур Қурбоналиевич бо сабаби банафақа баромадан аз вазифаи директори муассисаи давлатии маҷмӯи Кохи Борбади дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 майи соли 2025. Амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Розиқзода Ҷумахон Ҷафар директори муассисаи давлатии маҷмӯи Кохи Борбади дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 майи соли 2025.